мере магана хона биёбрем пес дер мекунӣ мекушам. Майлис маро буксан дақича қисмо буксан. Yo пишти мисраҳои бастаи прайда овози хастаи ман Black Sun Firi Bevafo Records Ухадар гирияҳом барот сабаби дӯстдорим буд ду чашмои сиёҳи лаънатит шоҳиди хорим буд уқадар кайфои ту уқадар дардои ма уқадар мухлисе ки да гӯшаш расид садои ма қиссаи мо аввали хиш да охир поёни бад дошт қомати шикастае чорсолу қадар да бардошт насиб фақат як чиз дидам май пеши чаштара бурдам фақат як гап зуром расид харгӯшак магар гоҳ хӯрдам уқадар захми забон задаи пушт мардам уқадар азобе ки зери пой номӯз кардам дара талхан мекафа бинигар дунёи мара ҳаррӯз чишмои сирқ ба назаротам оддигарам гуфтам баскам ёд кардана не ке бо дил када корша намон озод гардим коре кад ба ту гирифторшам фирдавса ки ҷони саг дошт не ке дарди ту шикасташ ҷони ҷавони хаста ки ба банди ғам басташ мошин ба мошин кайфо дискотека калямбар тамома назар накарди диле ки мо пушти дар да ягон ҷой номардӣ набудак паи пом дардат коре кад ба сари баланд байни мардонадро мирғои я вақт дарушон туф мекардам гапум задам раи интихоб кардам раи доим рагум задам чишмои сирхи ма буд гардани сирхи ту кулиш медра дарди мара бардора ёбри мирғи ту ёдаш ба хайр я вақт сарам рӯи зонувот буд ёдаш ба хайр я вақт зиндагӣ аҷоибот буд дашам мерафт ба худо да тамошои чашмои сиёд рӯймол буд да сара дошти ӯ вақт шарму ҳаё нокия билайни бепушта куд ба худо да ёд май таги курпапас гапзани ёд ба худо да ёд май пеши мома на якад метарсиди ишам да ёд май бӯи мӯи сари зарди тоол ба худо да ёд май ваъдаҳои додат да ёд май қасамҳои хурдат да ёд май оғӯши гарми да ёд май маззаи лабот да ёд май чашмакои сиёд да ёд май дӯстдори ёд да ёд май ҷои якум вохирӣ мон бадай тумада заёд май кӯчаҳои қирғон теба боам муоли пешина боаму маҷнуни банги ошиқи деринат друни кадомея ки чароғои гирёни шаҳри бачае ки будуд хати ки имшаб то саҳри кабутари шабонам да ҳавои ҷазир парвоз ку брат бигӣ ягон чироз ку личит ку ба дроз ку датаната ифлос ку ма бошим ҷавонима то орзуюра ки ман мекунам орзуи шиёрима ки соло мегзара пардаи сирпеши чашмомай ида дасти хуншорам шоҳиди гиряомай чархо фалаки рӯзгор тарафи манам чарх зад то кай зери пош мекунам номуси марзам Мара буксан дақича қисмо буксан.